ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардори азиз созен хубен саломатиётон хубай настренутон созай гӯш кине ки дар имрӯза навор чиро кардагем ва чира гап мезанем. Дар имрӯза навор велики дучарха ҳастай, мошини Mitsubishi ҳастай ва як камази самосвал. Замини арзон рӯй кардаган аз шаҳри Ваҳдат, хонаҳои заминӣ сар мешавад аз ноҳияи Тоҷикобод, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Данғара ва як датчаи 420 000 рубла ҳастай дар Россия. Квартирои арзонак ҳастай дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Роғун. Қизиқи видео ҳамие ки як комната квартира 130 000 сомонай ва як замини дига ҳастай 55 000 сомон ва дигар чизакҳои арзонам рӯй кардаган. видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. аз киҷо хона замин квартира дар кори дар комментара бинависед. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен дар имо WhatsApp бинависед. ман барои харидоро як рекламаи созиш мекунам. лайкора бижухен, касе дар канали мо меҳмон бошен подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардоро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони аз як эълона сар кардем, бо диққат то охирша гӯш кунен. замин, хона, мошин, квартира, моторол ҳама чи ҳастайда. хулоса навори зурай. мотороли фурӯшӣ солаш тахминан 2015 ё 2016 ба қувваи аккумулятор мегарда. 5 та аккумулятор дошта, моторш магнит, кашишаш зурай мега. газ, тормоз, рушник дошта, балонош нава, язараш мемони 80-100 км мегарди. адрес бардро шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепада. нархиш 14 000 сомонӣ мега. 14 000 сомон. пули урусӣ қати 80 000 рубл мешидай. дар шаҳри Бохтара номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада дига маълумотоша бигирен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод, ҷамоати қалъаи лаби об. барои он 1 километр дуртар будай. 8 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ, 2 хонаш ремонт дора. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. қариби хона да мактаб, магазин, масҷид наздикай. нарша бардорои азизам 220 000 сомон мега. дар ноҳияи Тоҷикобод, чихеле гуфтам 8 сотиқ, 5 дар хонаи хушрӯ, ремонт чанд фасон кардагиай. нарша бардорои азизам 220 000 сомон. агар бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, шумода арзон мекунам. пули урусӣ қати 1 305 000 рубл мешидай. ду та номерои телефон шамондагиам, занг зада маълумоти пирратара бигирен. дӯстони азиз, барои ҳам подписчикои канали Сауду Тиҷи як ду калима гап мегӯям. бардори азиз, бо диққат гӯш кунен, касе ки мухлиси маен. дӯстони азиз, бисёр вақт менависен комментарияда ки ака дар ҷои наметовӣ. бардори азиз, ман ҳамин ярӯзпас дар ҳамин ютубам иншоалло. агар намрем зинда бошем, дар ҳамин ютуб ярӯзпас ҳастем. барои ҳамун канал да подписатсия кунен, подписатсия нависаги, нам поён да подписатсия нависаги, ҳамра бижухен зангулачара дар бологиш монем. бардори азиз, мо ҳамин ярӯзпас видео кардесем, шумо да ана сообщение мерава. барои ҳамун канал да подписатсия кунен. бардори азиз, касе ки ана хонаҳои арзон мекувен ё ана мошин ё квартираҳои арзон мекувен, канал да подписатсия кунен ва ҳамун як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо бижухен. раҳмат барои дастгиритон, шерои нар. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг за. компания кай Шамзин, компания буваринок ай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компания кай Шамзин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занен, tahfifi иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед.
бачаи ачкидор навора давом мета мегзарем ба як квартираи арзон дар шаҳри Душанбе. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, вайни Гарадок, тарафи Гипразим. Чорхонага квартира дар 7 этаж қарор дора 100 квадратни метрай. Хона ремонт дора, овсвеч мега доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. Дар пеши дом, стадион, мактаб, магазин ҳамаи чӣ наздик будай. Нарх шабардорои азизам $45,000 мега. $45,000. пули тоҷикӣ қатӣ 458,000 сомон мешавад, пули урусӣ қатӣ 2,735,000 рубл. Дута номерои Тоҷикистон шамондагим номерои поёнгиш WhatsApp дора. Касе дар квартира дар кораи шаҳри Душанбе занг зада маълумоти пурратара бигирен. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам як мошини Mitsubishi ам ҳастай. Бардорои азиз, ина вақт соати минуташ омад, ози гапш мезанам, бо диққат гӯш кунен. Касе ки мошинхарен, мошини фурӯшӣ Mitsubishi, соли баромадаш 2008, солои навтарше. Бардорои азиз, 2008 сол. сӯзишвориш бензин, абъём мотораш 1,8 литр, коробка механика, баллонош 70%. маълумоти бештар бо телефон мегирен. Бардорои азиз, мақсад касе харидор бошен, занг зада маълумоти пурратара мегирен. Адрес шаҳри Душанбе. нарх шабардорои азизам 55,000 сомон мега. 55,000 сомон. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. пули урусӣ қатӣ 320,000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангш бизанед, номерои телефонаш WhatsApp дора. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира десен қарор дора дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика, назди коллеҷ. Духонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 65 квадратни метрай. ремонти хона коробкаи овсвеч мега ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ мешава, ҳуҷҷатош техпаспорт мешава. дари главниш оҳанияй, трезои пластик часпондагӣ, монтаж, шкатураш кардагияй. нарх шабардорои азизам 165,000 сомон мега, арзон мешава. бо ҳамин ака дига вариант квартирои арзонам дора, ай 2 этаж то 6 этажа. дӯстони азиз, квартира ки мебинен 165,000 сомонӣ. пули урусӣ қатӣ 980,000 рубл мешидай. дута номерои Тоҷикистон шамондагим номерои поёнгиш WhatsApp дора. беғарзи квартира бо дига хел квартираҳо дора. бардорои азиз, хеле гуфтам, занг зада маълумоти пурратара бигирен. дӯстони азизам, хаста набошен, мегзарем ба эълони навбатӣ. мошини десен КамАЗ самосвалтай Евро 1, соли баромадаш 1999, сӯзишвориш саралка, мотораш турбо, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардорои шаҳри Ваҳдат, нархша 155,000 сомонӣ мега. 155,000 сомон. савдогари аниқ боша, бо савдо мешава мега. пули урусӣ қатӣ 920,000 рубл мешидай. марҳамат, касе да КамАЗи самосвал дар кораи Евро 1, номерои телефонаш ҳастай, номерои поёнгиш имо WhatsApp дора. занг зада КамАЗи арзона бихарен. дар шаҳри Ваҳдатай. якчанд видеоро аҳамият додам. бардороро менависанд ки аз шаҳри Кӯлоб ана хонаи заминӣ дар корай. бардорои азиз, у вақт роӣ накарда буданд, ин авози роӣ карданд. гӯш кунен, хона нархаш зурай ва ҷошам ҷои зур дайне ки су мешид ҳози хидаме харидмешда. ин хона десен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, наздики дарвозаи Кӯлоб да будай. 3 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, ремонташ евро ремонт кардагӣ. хеле ки дар сурат мебинен. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. нарх шабардорои азизам арзон мега, 175,000 сомон. ина бардорои азиз, 175,000 сомон, хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Кӯлоб. пули урусӣ қатӣ 1,40,000 рубл мешидай. дута номерои телефон шамондагим, занг зада маълумоти пурратара бигирен.
бардурои азезам мегзарем ба эълони навбатӣ датчаи фурӯшӣ. бардурои азез бо диққат гӯшен. касе ки мисол дар федератсияи россияен ё дар ғарибӣ қарор дорем бо диққат гӯш кунед. датчаи фурӯшӣ дар Россия Нижний Новгород город Бор 7 сотиқ заминда як дар хона кардагӣ кухни ҳоҷатхона дар дарун шай. ремонти хона миёнаи ов свеч мега ҳаста ҳуҷҷатор 100%. касе ҳами хонара бихара як вагони дига падарка. нарша бардурои азезам 420,000 рубл гуфтак бугӯ. 420,000 рубл. пули тоҷикӣ хати 70,000 сомон мешава. касе харидор бошен арзонам мешава ё алишам мешавад ана ба хона дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ҳисор болоиш сум метан шумода бардурои азезам. марҳамат бардурои азез касе ана алишӣ дорен ё ки ами ана датчара мехарен номарои телефонаш аст занг зада маълумоти фараттара бигирен. дӯстони азиз хеле ки аввали видеода гуфтам як замин аст дар шаҳри Ваҳдат. ина бардурои азиз ҳозир гапш мезанам бо диққат гӯш кунед. ин замина десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Ширинбулоқ 6 сотиқ заминаш рижди хушрӯй барои хона кардан тайёрай. ов свеч мега ҳаста ҳуҷҷатор 100%. қариби заминда мактаб, магазин, масҷид наздик будай. нарша бардурои азизам 55,000 сомон мега. 6 сотиқ замина бардурои азиз дар шаҳри Ваҳдат 55,000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули урусӣ хати 320,000 рубл мешидай. номарои телефонаш аст зангш бизанед. бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Боғпарвар наздики парки Навда 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонти хона коробкай. ана хонара бардурои азиз ба ғишти пухта вардоштагиян баняк кайлдори дароз дора. ов свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. нарша бардурои азизам 150,000 сомон мега. ноҳияи Данғара дай бардурои азиз назди парки Нав 150,000 сомон. касе харидор бошен бо савдо мешидай. пули урусӣ қати 890,000 рубл мешава. номарои телефонаш ватсап дора занг зада маълумоти параттара бигирен. хонаи зурнеки ноҳияи Данғара да ҷои зурда будай. зангш бизанем бардурои азиз хонара ба ғишти пухта вардоштагия чӣ хеле ки мебинен. бачаюча хоб навара ки мегзарем ба як квартираи арзони дига. и гапа гуфтам як бародар рӯз дар комментария навистай ки и гапа гуфти на хобам бурди сабуд ки ай хоб паридам хестам мега. и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун як хонага квартира дар 1 метраш қарор дорад 47 квадратни метрай. домои пешина хона ремон дора. соби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки дар марказ яъне ки дар сентри ана шаҳри Роғун будай. нархиш 130,000 сомон мега арзон мешава. пули урусӣ хати 771,000 рубл мешидай. харидори аниқ занг зада квартираи арзон ай шаҳри Роғун бихарен. дӯстони азиз хайнам хеле бад видеои имрӯза аз куҷое ки моторол, аз куҷое ки хона замин, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки камаз, аз куҷое ки мошин, аз куҷое ки квартира, аз куҷое ки чизе роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шид нашид акшеринар барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепла биҷиқ. касе дар канали мо агар подписатсия кардагӣ набошен дар канали мо подписатсияра биҷиқен ва зангулача мебурояд зангулачара дар бологиш монем бардурои азизам. агар битонен ҳамин видеора падилитса кунен имо ватсап ва дигар бародароде ки касе ки мақсад хона замин квартира чизе ки кофтеса бошан ҳамин канали мо биёван бардурои азизам. хуб, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. касе та охири видеора қатъиман чақчақ карда тамошо карден дар комментария 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. дӯстони азиз хай дигар гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хаяка.